фотима гадоева варзишгарест ки ҳарифони мардашро дар рақобат мағлуб мекунад, зеро вай 4 карат мақоми аввалро ба даст овардааст. Аз 6 солагӣ ба варзиши вазнин машқ менамояд. Парафшон кардани парчами давлатӣ байни кишварҳои Осиёи миёна на ба ҳар ҷавон муяссар мешавад. Ин корро Фотима новбаста аз духтараки ҷавон буданаш пас аз машқҳои пайваста иҷро кардааст. дар чемпионатҳои ҷаҳонӣ иштирок карда 4 карата чемпиони ҷаҳон шудаам. баробари машқ ҳамарӯза ман бо корҳои хона ҳама машғул мешавам. борка дегу табақа мешавам, таомпазӣ. фотима гадоева ҳоло 17 сола аст, аммо тасмими волидонаш ин аст пас аз 18 солагӣ тарки варзиш кунад, зеро баъди балоғат расидан гӯё вазифаи вай дигар хоҳад шуд, яъне оиладориву тавлиду тарбияи фарзанд. новбаста ба тасмими волидон, устодонаш аз ояндаи ӯ умеди зиёд доранд. дар оянда мехоҳем ки ин ҷавондухтар ба натиҷаҳои баланди варзишӣ дар намуди гӯшини ҷудо дар сатҳи байналмилалӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳони варзишӣ баланд бардорад. ҷомеаи мо як ҷомеа аст ки то ҳол дар он сатҳе ки ман богӯм ки баланд қабул карда бошанд самти варзиши занонаро не. мавзуна чориева варзишгари маъруфу муваффақи муштзани тоҷик аст. маҳз муҳаббат ба варзиш буд ки пас аз оиладоршавӣ низ машқу тамринро идома медиҳад. соҳиби оилаи солим аст, 2 кӯдак дорад. оиладоршавии ӯ пас аз соҳиб шудан ба барандаи ҷоизаи олимпӣ сурат гирифтааст. ҳоло низ дар ин соҳа кор мекунад. варзишро бояд занҳо танҳо ба хотири саломатияшон, ба хотире ки занҳо зоянда ҳастанд, занҳо ҷомеаи моро обод мекунанд. ба кадом хотир обод мекунанд? фарзанди солим, ҷомеа солим. таҳлилҳои мо нишон дод ки сафи бонувон дар варзишҳои сабук дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам вазнин то рафт зиёд мешавад. мутахассисон мегӯянд агар 5 соли гузаштаро таҳлил кунем, сафи бонувон 30% зиёд шудааст. бонувон на танҳо дар варзишҳои сабук, балки дар варзишҳои махсусан вазнин низ машқ мекунанд. ҷомеаи Тоҷикистон чанд сол қабл машқи дар намудҳои махсусан вазнинро чандон қобили қабул намедонист. маҳз аз ин хотир волидон духтаронашонро ба варзиш ҷалб намекарданд. гӯё чунин намудҳои варзиш танҳо барои писарон бошад, аммо вазъ имрӯз дигаргун аст. ин зани 35 сола қаҳрамони Тоҷикистон оид ба варзиши намуди махсусан вазнин, яъне вазнабардорӣ аст. ӯ низ оиладор мебошад. баробари тарбияи фарзандонаш ҳамарӯза барои машқ вақт меёбад. Если женщина не будет прививать любовь к спорту у своих же детей, то какие в дальнейшем могут быть чемпионы в лице мужчин? Если женщина занимается спортом, она может прививать любовь у детей, а значит и девушки, и парни в дальнейшем могут заниматься спортом. дар намуди варзиши махсусан вазнин ки аслан хоси мардона аст, духтарони тоҷик машқ мекунанд. ин баробар ҳуқуқи зану мардро дар ҷомеаи демократӣ нишон медиҳад, то дар ҳамҷойгӣ барои рушди варзиш саҳм гузоранд. баъзе падару модаро ҳастанд ки хучун меёранд духтарошуна, баъзе бо падару модаро ҳастанд ки намехоҳанд ки духтарошун тамрин кунанд. буд ҳаминҷа ки духтарое ки омадан ба хоҳиши хучун тамрин карда шаванд, падару модарош омадан аз ин даруни зал гирифта бурданд ки духтаромон маиб мешаванд. аслан чиз нест. тақдири ба варзиш пайваст шудани Фирӯза Баҳодурова боз аҷоибтар аст. барои машқи вай дар толорҳо волидонаш тамоман розӣ набуданд, аммо бибиаш маҷлиси умумии оилавӣ ташкил намуд, то ҳама сарҷамъ фикрашро бигӯяд. хулоса баъди баҳсу мунозираҳои зиёд ба Фирӯза иҷозат шуд ки дар паҳлӯи ҷавонписарон истода машқ кунад. пас аз 6 соли тамрин ин духтарак устоди варзиш гардид. ҳамин духтарбача мумкин нест зивдакор калоншудос ҳаракат кардосиам ки оянда ба ҳамин чемпионати Осиёи Китай рафта ҷои аввалро гирам. ин зан бибии Фирӯзаи варзишгар аст. маҳз бо талоши вай Фирӯза яке аз муваффақтарин варзишгар духтар гардид. имрӯз бошад ба набирааш дарси рӯзгордорӣ меомӯзад, то дар ҳаёти мустақилона мушкилоти пешорояшро ҳал намояд. сарфилби ошно азам вобаста ҳамна экономикада тунукар шурӯъ кардӣ мардаки ҳам мард мекади занаку номард мекади ҳам зана. новбаста аз зиёд шудани шумораи бонувон дар варзиш ҳанӯз ҳам нигоҳи сокинон ба занони варзишгар гуногун аст.
والیبال، بسکتبال و توپ دستی این نمودهای هستند که ما از روی این نمودهای ورزش به عنوان زیاد داریم که امروز تمرین می‌نمایند در مسابقات بین‌المللی اجتماعی. زنها دخترها یگان ورزش فرق نداره بین مرد و زن. ورزشگر باید همه وقت ورزشگر باشه. این نمود ورزش برای زنهای خصوصا تاجیکستان کمی اول بیگانه است، چون که برای دخترای شرق، برای زن شرق حالا باعث قبول نیست. حالا مенталитет مردم با این حالی سازگار نیست. По фикри ма. Я очень верю в равенстве женщин и мужчин. И спорт – это самое отражение, где женщины могут себя показать. Потому что в многих сферах женщины не могут себя показать, как они и есть. دخترای ما، زنهای ما با ورزش مشغول میشوند. این من فکر میکنم که از آنها فرزند سالم و صالح به دنیا آمدنش این خیلی امکان پذیر است. ورزشگران ولایت سوق در مسابقه سطح بین المللی البته فعالانه اشتراک نمودند که از این 78 مدال از جمله 15 طلا، 22 نقره و 38 مدال برنجی رو به دست آوردند که از این قریب 25-30% آنها رو بانوان تشکیل میدهند. قهرمانی گزارش ما فاطمه گدایی و هنوز 17 سال است. اگرچه 11 سال مشق کرده باشد هم تصمیم والدانش پس از 18 سالگی دور کردن وی از ورزش است. اما آیا فاطمه این را میخواهد؟ آینده من میخواهم که تا المپیاد اشتراک کرده قهرمان المپیک گشته و در آینده میخواهم که وزیر ورزشگران شوم.